ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷей. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дам ҳамин хел хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама бошад, маромад сурат маълумотша дар номерои имо ватсапи дар экран буда роӣ кунед. мо дар видеои оянда реклама фурӯшда мегузорем. дар имрӯза навор аст квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе бо нархҳои арзон ва аст квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Бухтар. боз хонаи фурӯшӣ арзон аз шаҳри Ваҳдат аниқ аст, аз ноҳияи Ёвон, аз ноҳияи Рӯдакӣ ва аз дигар шаҳр ноҳия аст ки бо нархҳои арзон аром барои шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор аст. мо дар видеои оянда ҷудо карда барои шумо пешкаш мекунем. хоб курс имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 164 сомонӣ. навора сар мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки ба сарҳади Қазоқистон гузаштан як компанияи хубиро ба шумо тавсия метиҳем ки компания Акай Муҳаммад. ба фикри ман компания Акай Муҳаммад ҳама мешиносад. ин Акай ҳар рӯз ба Қазоқистон рейс дорад. шуморо аз ҷои кортон, аз ҷои хубтон соқу саломат гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда меоранд. дар дуни мошиношон кондитсионер, зарядник ҳамаи намуд, вайфай қоидави аст. мошиношон мошинои комфортни замонаи мошино фақат моделҳои нави 2021-22 моделҳои мошинои нави комфортнияе. Акай одами боваринок аст ки 4 рақам дора, ҳар 4 рақамошон кор мекунам. ҳар 4 ҳамин рақамода ҳам имо ҳамашда WhatsApp пайваст дорад. агар шумо аз номи канали мо гап занед, мо ба шумо скидка ва арзон мекунам. сомонаи мо компания Акай Муҳаммадро ба шумо тавсия медиҳем, маромад занг занед. мегзарем ба қисми квартираҳои фурӯшӣ ва хонаҳои фурӯшӣ. якум квартираи фурӯшӣ имрӯза аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ, поёни Корвон, пеши поста лаби роҳда қарор дорад. ҷои беҳтарина квартира тайёр аст. метавонед ки шумо иҷара ягон супермаркет, ягон аптека, ягон чигам кунед, агар ки хона нахоҳед. якхонага квартира дӯстони азиз дар якум ошёна қарор дорад, 36 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, бания дорад. поёни домда мактаб, пешашда мағозаҳо ва супермаркет ва дорухона. дигар чӣ аст? шумо метавонед ки ҳамҷара мисол ягон дорухона ё ягон супермаркет, аптека, ягон чига кунед, чизе ки шумо хоҳед. агар ки нахоҳед, агар квартира буданаш ягон чига када мешавад. 36 квадрат ануш хела кушода. ҷои беҳтара дӯстони азиз ки айни ҳол ремонт кардагӣ аст, ки ҳеч кас дар инҷа ҳоли зиндагӣ кардагӣ нест. обсвет ҳамаш қоидави документ, техпаспорт дорад. дастирошномагат фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки боз муомила мешавад. 200 000 сомонӣ дӯстони азиз омада аз пеш бинем мега савдо мекунем. ин ҳамин рақам аст, рақамҳои Мегафон Тоҷикистон позитсияни кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотҳои пурраша гиред. агар хоҳед дар ин квартира зиндагӣ мекунед, хоҳед ягон мағоза, ягон чи дига мекунед, яъне ки якум ошунаи лаби роҳда ҷош ҷои бениҳоят хуб аст. маромад бо як бор шумо занг занем, бо дигар маълумотҳои пурраша ба шумо фаҳмонда метиҳам. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхали квартираҳои фурӯшӣ, хонаи заминӣ ё ки замини холӣ ё ягон техника, ягон мошин, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан бошад, маромад мо роӣ кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. лайкора занед ва навора подписаш кунед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. ин нашам қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар райони Фирдавсӣ, поёни Корвон, роҳи масҷида. хонаи дуошона аст ки бадрон, яъне ки коттедж дуошона, беҳтарин ремонт кардӣ. ҳамагӣ 1 сотиқ заминра мегӯяд зиёдтиш кардӣ, 3 дар хона кардагӣ тайёра. якта калидор, як ошхона, бания дорад. документош 100%. обсвет ҳамаш қоидави. хона мегӯяд бо ҳамаи чизе чораш кардӣ фурӯхта мешавад, яъне ки мебел, шифонер, термиз, кондитсионер, чизе ки дора ҳамаш бо чизе чораш кардӣ срочно пул дар кора мефурӯшанд. нархи хона мегӯяд 355 000 сомонӣ аст бадрон, бо муомила мешавад. 355 000 сомонӣ омада аввал аз пеш бинем мега муомила савдо мекунем. ба кадоми шумо хали хонаи заминӣ ки дуошона ки лозим бошад, маромад рақамошон аст, TCL кор мекунад. бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, шумо аз куҷое ки хона, замин, квартира ки лозим бошад, дар комментари мо нависед ки аз куҷо мехарен. мо дар видеои оянда ёфтем, агар шумо якум шуда пешкаш мекунем. барои ман шумо ҳамин меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед, як лайки разанед, фаромӯш накунед ва агар имконат бошад, навора дар WhatsApp имотон подписаш кунед. навора то охираш тамошо кунед, хонаҳои арзон хеле бисёр аст.
дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки ба Тоҷикистон бо равон кардан, як компанияи хуберо ба шумо тавсия метавонем ки зиёда ай 10 солае ки таҷрибаи корӣ доранд. Компанияе ки парда аста ки опити корӣ, ино одамои нав нест, одамои кӯна аста ки 10 солае дар ҳамин система кор мекунанд, дар ҳамин соҳа бор мебаранд. бори шуморо аз территорияи Люблино, Садовод қабул мекунанд ва ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ, шаҳри Бохтар, Уялӣ ва Қазиқала ҳамин территория оварда мерасонанд. агар бори шумо дар территорияи Московский област бошад, худашон рафта мегирад, рафта гирифтан доставка бепул аст. дӯстони азиз, мо ҳар компанияро тавсия наметавонем. компанияи боваринок аст ки 10 солае ки опити корӣ, таҷрибаи корӣ доранд. ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар се рақамошонда WhatsApp, имо пайваст дорад. аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон метиҳад. Сомонаи рахш ин компанияро ба шумо тавсия метиҳад. маромат занг занед ва бортона соҳ саломат оварда мерасонанд. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст, дӯстон, ки бо нархи арзон баъри шумо пешкаш мекунем аз шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа, маҳаллаи Дӯстӣ, Халқҳо. сехонага квартира аст, дӯстони азиз, ки дар якум ошина қарор дорад, не ки квадратша нагуфтем чанда, яъне ки ҳисоб карда натонистем, яъне ки дуруст кушода мегӯяд сехонага якум ошина, доми кирпични. об ва свет дорад, ҳоҷатхона, ошхона дорад. дӯстони азиз, маркази шаҳре, мағоза, мактабаш дар наздикиш. квартира ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ мешавад. кадоме агар сумкати мегирад, нархи квартира 240 000 сомонӣ аст, боз муомила мекунад. кадоме ки алиш мекунам, ба ягон мошинои сабукрав, ягон Toyota ёки Hyundai боша мегӯяд, алиш мекунед. Toyota кадом намуд ёки Hyundai ягон намуд боша, пешниҳод кунем, алиш мекунем. хоб рақамош аст, рақамои TCL кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозим аст, маълумот бештари маълумотша аз соҳибашон гиред. дӯстони азиз, беҳуда нороҳат накунем, мегӯяд фақат одамони харидор ёки ҳамин мошиное ки соҳибшон гуфта Hyundai ёки Toyota Camry, ягон Toyota Corolla маълумот пешкаш кунем. ва лайкора фаромӯш накунед, чун яъне ки аввал видео дактор лайкора фаромӯш намекунем, мезанем ва агар ки ягон намуд реклама дошта бошем, мо дар рӯи мо инамхе пешкаш мекунем. дар охири видео ҳоли як 3-4 тага хонаҳои бениҳоят арзон аст, ки чӣ хеле ки шумо дар комментария хоҳиш кардем, бениҳоят хонаҳои арзон баъри шумо маълумоти охираш тамошо кунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст, дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар кӯчаи Саъди Шерозӣ гуфтагиаст, дачаҳои Чилида. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 14 хона кардагиаст, дӯстони азиз, ки якта калидор, ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. баня қатъи ошхона мегӯяд дар дуруни хона аст, якчанд намуд дарахтони мевадиҳандаам дорад ва 6 сотиқи дигар замин, 14 хона, термиз, оби гарм, ҳамин хел чӯам дорад. хай хона, дӯстони азиз, ремонтош хуб барои зиндагӣ мешавад. боз қатъи калидорош қатъи. ака хона ҳамчун дача, ҳамчун хона намедонам, ҳамин хел фурӯхта мешавад. нархаш 130 000 сомонӣ аст, бо арзон мешавад. 130 000 сомонӣ савдо муомилааш дар назди хона аст. дар комментария бисёр хоҳиш мекарданд, ки аз территорияи Ёвон хонаҳои арзон монем, баъри шумо хонаи арзон аз Ёвон, кӯчаи Саъди Шерозӣ, деҳаи Чили, яъне ки дачаҳои Чилида. баромад агар маълумото иловагӣ бошад, агар аз соҳибашон занг зада худатон пурсен. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстон, ки бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, дар деҳаи Девдара, болои Смензавод. бештар маълумотша аз соҳибашон мегирӣ. ҳамагӣ мегӯяд аз хона то дуруни сентра мегӯяд, то дуруни шаҳра мегӯяд, ҳамагӣ 15 минут роҳ аст. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки ду дар хона кардагӣ тайёр аст, ки якта калидор, якта ошхона, як ҳоҷатхона, душ мегӯяд, ҳамаш ҳаст. документҳои хона мегӯяд 100% мегӯяд обсвечам аст. хона хай ремонтош қаз зур нест, средня барои зиндагитон мешавад. дар тезаҳои нав часпондагӣ. шаҳри Душанбе, территорияи Исмоили Сомонӣ, ноҳия гуфтагиаст ва деҳаи Девдара, болои Смензавод. намедонам ки ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад ё ки Душанбе, иша аниқ мекунем. хоб нархи хона мегӯяд 150 000 сомонӣ аст, дӯстони азиз, бо муомила ва савдо мешавад. 150 000 сомонӣ. ин рақамош аст, рақамои TCL кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозим аст, маълумот занг зада бештар маълумотша аз соҳибашон гиред. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, кӯчаи Гулбута гуфтагиаст, Сойбуш.
ҳамагӣ 2 сотиқ замин астае ки 3 дар хона кардагӣ тайёрае. Як ҳоҷатхона баня, як калидор обсвед астае. Аз роҳи калон мегӯяд то хонара ҳамагӣ 150 метр роҳ астае. Аз роҳи калони мошингарди калон 150 метр то хона. Гирди хона маҳкам хай обсведа рӯи ҳавлии битон ҳамаш 100% ае. Нархи хонара мега 300 000 сомонӣ мега бо муомила дорад. Одамони харидори аниқ боша мега омада аз пеш бина. Нархша чӣ хеле гуфтум? 300 000 сомонӣ дӯстони азиз муомила доштае. Хоб ин ҳами рақамҳо аст, рақамҳои Вавилон кор мекунад. Промои рақамҳошуда занг занед ва нашуд нарх набош бо маслиҳат кинед. дӯстони азиз, шумо дам агарам хеле реклама боша марамат роӣ кунед, мо дар хидматем рекламада мегузорем ва чӣ намуд хонае ки лозима нависед, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар территорияи райони шаҳри Ваҳдат. Мегӯяд ки имина кадом кӯча, кадом маҳаллаша нагуфта ишахтон мегирем. хонаи дуошона ҳамагӣ 3 сотиқ замин дорад ки 5 дар хона кардагӣ аст ба дрон. Як калидор, як ошхона баня дорад. Баня дуруст шудае, мегӯяд кухни, ҳоҷатхона, ошхона иш берун шудае. кришаи хона мегӯяд просто времика кардагӣ аст, не ки тахтои нав дора, мегӯяд метавонӣ ки ҳамин кришаи хона дигар хел кунӣ, не ки тахтоошо мегӯяд гирифтагӣ тайёр аст. Просто ҳозираша кришаи хона времикае. Обшуни 3 сотиқ замин аст, 5 дар хона аст. Пешаш бо хел навис карда дар тирезаҳо часпонда, якум ошуна ҳамаш тайёра медорӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ. хоб нархи хона мегӯяд 250 000 сомонӣ аст, бо арзон мешавад. агар ягон квартира боша мегӯяд алишам мекунем, яъне ба квартира вариантҳои алишӣ дорад. хай дӯстон аз ин рақамҳо шуда рақамҳои мегафон кор мекунад. нархи хона 250 000 сомонӣ муомила доштае. марамат худтон занг зада бо бештар маълумотша гирин. дар имрӯзаи навормон ҳамин хонаи фурӯшӣ буд пешкаш кардем. баъзе хонаҳое буд ки уже мо мондем ки савдо шуд, мо ай видео гирифтем. барои ҳамин имрӯза хонамон ҳамин буд пешкаш накардем. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.